ҳузури муҳоҷирони меҳнатӣ дар Федератсияи Русия маънои дур мондан аз суннату арзишҳои миллӣ, аз ҷумла бозии қадимаи бузкаширо надорад. дар шаҳри Ростов муҳоҷирони меҳнатӣ аз кишварҳои Осиёи марказӣ бо ташаббуси сокинони Исфара мусобиқаи бузкашӣ ташкил намуданд. пеш аз оғози бозӣ барои иштирокчиону меҳмонон оши наҳор бо шӯрбо ва палов баргузор шуда, ба чорабинӣ шумораи зиёди тамошобинон ва дӯстдорони ин навъи варзиш аз шаҳрҳо ва минтақаҳои гуногуни Русия ҷамъ омаданд. муаллифи навор аз ҳозирин суол мегузорад ки оё дар шаҳрҳои дигари Русия низ чунин мусобиқаҳои миллӣ баргузор мешаванд? дар ин мусобиқа бо сифати ҷоиза чанд аспи зотӣ, як автомашинаи сабукрав ва мукофотҳои пулӣ пешниҳод гардиданд ки ҳаҷми онҳо аз чанд ҳазор то даҳҳо ҳазор рубли русӣ арзёбӣ мешуд. ин иқдом бозгӯи он аст ки муҳоҷирон ҳатто дар дур аз ватан будан ҳам анъанаҳои миллиро ҳифз намуда, онҳоро ба як ҷузъи ҳаёти иҷтимоии худ табдил медиҳанд.